идораи пойгоҳи хабари бомдод аз хоруғ видеои наверо фиристоданд ки субҳи 27 ноябр сабт шудааст. дар видео дида мешавад ки эътирозгарон ҳамчунон дар майдон боқӣ мемонанд ва ба ёди кушташудагони ҳодисаҳои рӯзи 25 ноябр ки ҷасадҳои кафанпӯши 2 нафари онҳо ҳамчунон дар рӯи минбар гузошта шудааст дуо мехонанд. ҳамсуҳбатони бомдод гуфтанд ки қарор шуда ки имрӯз 27 ноябр ҷанозаҳои кушташудагонро баъди анҷоми ташхисҳои тиббию судӣ ба хок бисупоранд. ёдовар мешавем рӯзи 25 ноябр ду сокини диҳаи тавдеми ноҳияи Рожқалъа Гулбиддин Зиёбеков ва Туфтишоҳ Амиршоев кушта шуданд. баъдан дар ҷараёни рӯёрӯйҳо байни эътирозгарон ва мақомоти қудратӣ дар хоруғ боз як ҷавон ба ҳалокат расида 15 тани дигар захмӣ шуданд. мақомот гуфтанд ки дар ин даргириҳо 5 корманди мақомоти қудратӣ ҳам ҷароҳат бардоштанд.